هنا اصحابي هنا احبابي هنا حبيبي اللي دق بابي هنا شمسي هنا قمري هنا نيلي وهنا هرمي هنا ابويا وهنا امي هنا عربي وهنا دمي هنا بلادي وهنا التادي وهنا هيكونوا احفادي هنا ماضية وليالية وهنا ذكرى كانت ليا هنا اصحابي هنا احبابي هنا حبيبي اللي دق بابي هنا شمسي هنا قمري هنا نيلي وهنا هرمي هنا ابويا وهنا امي. Саида красотка. Девочки, как вам повезло с таким крутым, мощным, сильным, добрым, энергичным, позитивным наставником? Половина пускай научит, что Раджабова Саида. Вот. Раджабова Саида, ты самая лучшая. Мы тебя любим, мы тобой гордимся, мы на тебя равняемся. Мы тоже скоро будем партнерами. Вот Марьям тут с утра нам клянется, что скоро партнеры сделает. За неделю Она сделать говорит, надо. я не сделаю то, что сделала Саида. Вот она говорит. Конечно. Легко, Марьям. Конечно, как можно не равняться на такую девочку? Как можно, вот. Поэтому Саида запросто делает. Все. А может с ней? ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. аллакай дар шаҳрҳои мо барф боридай. ой духтарои азизи меҳрубон, ҳамихе хидмам ёдтон кардам ки зиқ шидам дар каналам видео набуд. корум беҳад бисёрай, ҳар ҷомая даъват кардестиян тайёрӣ. иншоаллоҳи раҳмон сафар ба Новосибирск дорум, ба Тоҷикистон дорум. дар як ҳафта бояд ҳам Новосибирск бирам, ҳам Тоҷикистон бирам. барои ҳамиқа тайёрӣ, барои дар саҳна баромад кардан тайёрӣ дидестам. барои ҳамиқа дар канал видео набуд. ана имрӯз барои очама Новосибирск рафтан савғоти харӣ рафтам. иншоаллоҳи раҳмон ба фикрам кӯшиш мекунам ки следующий видео ай Новосибирск шава. лекин видеоҳом беҳад бисёранд. видеоҳое ки дар Москва баромад кардагиём ҳоли бисёриш мондагӣ нестай. иҷа камкам ҳам маша акашмода навор кардестам. иҷа аэропорт рафтани ваймай Москва ай шаҳри Орск рафтам. Орск ай мо 1 соатина дурай. азбаски мо дар қишлоқ зиндагӣ мекунем. ман ҳозир бигем дар як қишлоқ дар районаш зиндагӣ мекунем. дар райони қишлоқи ана шаҳри вай Оренбургский област мешава. баъд Медногорск ранги чӣ хеле ки Новосибирский област ба Тагочинский район зиндагӣ мекардам. иҷаам Оренбургский област Медногорск орад. Медногорскда зиндагӣ мекунем. шаҳри мо дар аэропорт нест. аэропорт ай хонаи мо 1 соат дурай. самолёти ма соатҳои 3 шабона буд. бигем ай шабона бо як ҳодиса манзараҳо зебо. ҳамаша баҳри шумо навор кардам, тамошо кунен. ва чӣ гуфтаниям, ма ай ҳамаи шумо тамошобинони азиз миннатдорам барои тамошотон, барои дастгиритон, барое ки ҳама вақт комментариҳои хубтон бисёрай. ва дар ҳамон саҳнае ки мара бировардан ма баромад кардам дар шаҳри Москва. якм ма миннатдорима барои подписчиком баён кардагиям, барои тамошобинам ки ма фақат бо канал YouTube кор кардагиям. ма Instagram, Facebook, Одноклассник ихалиёра намефаҳмам. рости гап истифода набурдам, намефаҳмам. барои ҳамиқа баъд бисёри духтарон ҳастанд ки чӣ ба саҳна биромадӣ, гирия накардӣ. рости гап пешакӣ моро чанд бор бировардан, мо баромад кардем. аллакай ҳамо эҳсосоти гириярам набуд, барое ки беҳад бисёр мара бировардан. баъд бисёри духтаро бо мепурсанд номером дар рӯи экран мондагиай, бо мепурсанд номерота Саида бите. ин ами номерои WhatsApp-и май. хоҳиш мекунам занг назанен, фақат бинависен, ман обязательно шумода ҷавоб метиҳам. ҳамин чанд рӯзе ки видео набуд подряд ма SMS ҷавоб дадагим. ҳама подписчикомая муборак бодӣ кардагиян, ҳамашонда раҳматнома нависта рӯй кардам. касонете ки надида бошам ҳоли бо мебинам ҷавобтона метиҳам. бахшиш
боз ҳам миннатдорӣ бепоёни хидмат ба ҳар яке шумо мерасонам. Худованд ҳар куҷое ки бошен сарбаланду хонаобод бошен. шумо ки имрӯз мара хирсанд мекунед, дастгирӣ мекунед, мари паршикастара, шуморо худованд ҳама ҷода дастгирӣ кунад. аллоҳи меҳрубон аз шумо розӣ боша барои суханотон, барое ки ин қадар мара ҳурмат мекунед, иззат мекунед. ҳар яки шуморо ман дӯст медорам, эҳтиром мекунам. ана мехоҳед тамошобинони азиз манзараро тамошо кунед, видеоро то охира тамошо кунед, интереснее иншоаллоҳ. медонем ки шумо видеоро ёд кардем, пурсиден. ана Зайнаб дина занг мезана ки сайда тез видео ку мара пурсидестиян чӣ бугум. гуфтам обязательно пагаҳ барои подписчикон видео мекунам. ҳамаи кӯшишҳои ман баҳри шумояй. медонем ки ютуб пул намесия, лекин ман қадди шумо омӯхта кишидагим мехоҳам ки ҳар лаҳзаву сония барои шуморо наворҳои навбанав кати ана вақтҳои шумоram хуш кунам. يا بلدي يا بلدي هنا أصحابي هنا أحبابي هنا حبيبي اللي دق بابي هنا شمسي هنا قمري هنا نيلي وهنا غرامي هنا أبويا وهنا أمي هنا عربي وهنا دمي هنا بلادي وهنا التادي وهنا هيكونوا أحفادي هنا ماضية وليالية وهنا ذكرى كانت ليا هنا أصحابي هنا أحبابي هنا حبيبي اللي دق بابي هنا شمسي هنا قمري هنا نيلي وهنا غرامي هنا أبويا وهنا أمي هنا عربي وهنا دمي هنا بلادي وهنا التادي وهنا هيكونوا أحفادي هنا ماضية وليالية وهنا ذكرى كانت لي خلاصه тамошобинони азиз, соатҳои 6 саҳари Москва ман расидам. фуромадам дар аэропорти Шереметова. мара пешвоз гирифт ҷиянам мара аэропорт пешвоз гирифт. ана рафтем кафе, чойпой хӯрдем. ана баъдан мо рост рафтем хонаи Зайнаб да истодам. Зайнаб беҳад илтимос кард, лекин шахсоне ки подписчикону духтарои группамам дар Москва зиндагӣ мекунанд, бисёр хоҳиш карданд ки ман қати ӯ зиндагӣ кунам, лекин Зайнаб ки ман ҳамчун хоҳари радной қабулш кардагим, суханша намондам, дар замин мондан, ҳамчун бигем ки хонаи хоҳари худам рафтам. 3 рӯз дар Москва ман мондум, 3 рӯз дар хонаи Зайнаб будам. ана дар бозори Садовод дар точкаи Зайнаб бисёри подписчикома пайрод кардам, дар уҷа дидамшона. духтаро кати айпешинос шудам. бовар кунен, ҳар якташ мебиёя, якташ торт пухтай омада, якташ ин падарка кати ана духёи ҳаҷҷӣ кати ана ови замзам. ҳаматон дар апаҷоно ҳазор раҳмат барои меҳмондоритон дар бозори Садовод меҳмондорим карданд. миннатдорам апа хоҳарои азиз ки меҳнат карден омаден. якҷоя шиштему суҳбат кардем, вақтомо хуш шид. миннатдорам беҳад хирсанд шидам. бо ҳамин подписчикора мебинӣ ё ки ягон духтари командата мебинӣ, намеги ки ӯро якум бор дидестӣ. ҳамин хиратной барин қабул мекунӣ, мешинӣ аллакай суҳбат кардан сар мекунӣ. ана мехоҳед тамошобинони азиз, беҳад хирсандам. имрӯз худ ман яке аз занҳои хушбахттарини ҷаҳон ҳис мекунам. бовар кунед, ҳичи дар назарам дига наметова. вақти фарзандаком хуш, алҳамдулиллоҳ, пули дуюм хонарам кор кардам. нияти ман ҳамин буд ки ман ҳар сеи фарзандом дар яктаги хона бигирам. ана баъд худам ором мегирам. то ҳар сеи фарзандом дар хона гирифтана шабу рӯз кор мекунам, шабу рӯз меҳнат мекунам. бо вақте ки одам кор мекуна, корша дӯст медора, сидқан бовар кунен, роҳат мекунӣ ай кори кардагит.
кори ма ҳаматарафа хушрӯй, ҳам путешест я бигем ҳам ҳар шаҳро мери, ҳам кор начальник директор да тори сар надори, директори худат худти кадом вақте фурата кор мекунӣ, кадом вақте ховравӣ мефурата хов мерай, кор беҳад осон хушрӯ, продуксияҳои дӯст медоштат, компанияи дӯст медоштам, компанияи Фаберлик. Ва имрӯз шароите ки барои занҳои хонашин муҳайё кардагиай беҳисоб шукронаи Аллоҳи меҳрубон. Президенти компаниярам аз наздик дидем, табрикмон кард, ҳамсаршам дидем, аз наздик табрикмон кард. Ва шахсоне ки дар парои ман бигем истодагӣ буданд, руководствои компанияи Фаберлик буд. Ҳама он шахсоне ки дар шаҳри Москва, Марьяна Умарова, Фарангиз Ҷафарова, руководствои Тоҷикистон, ана Малдар Ахматова, ҳамаи иёра да Москва, ҳамашон кати вохӯрдум. Бигем ки директорҳои пешқадами Азарбайҷон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, ҳамаи ва ё кати шинос шудем. Вақте ки мо рафтем, зал дуромадем, комнатаи мо отдельно буд, ҳамчун элитник команда мо якта комнатамон отдельно буд, чойхӯримон, ҷои кофе, ҳамихе шикарни шиштем, кати апаҷони Фарангиз дукаса чой хӯрда, ба забони тоҷикӣ гап зада, ҳамихе дигаро моя дида ҳавас карданд, ҳамихе хушрӯ, ҳама кати шинос шудем. Ҳама он шахсоне ки ман фақат звездаҳое ки да телефон медидимшона, да экран медидимшона, ҳамашон кати аз пеш шинос шудем. Инаш айнаш беҳтара, инаш айнаш беҳтара. Бо як намуд мотиватсия гирифтем. Сами главни ҳамин одам ки дар компания Фаберлик кор кунад, як ҷо ҳамин мероприятие барои ҳамин компания Фаберлик шава, я семинар шава, ягом чи шава бирава, сами главни одам барои худаш як нерӯи дига мегира. Бо зиндагия дӯстдар медорӣ, бо корта бо бисёртар дӯст медорӣ. Кори мо ҳама вақт анамихехта хушрӯак нигоҳ кардагӣ, тоза озода фасон анамихали мегардӣ. Албатта хали кора ҳама мечтад мекуна, ҳама мечтад мекуна, лекин бизнес барои ҳамаи, ҳама барои бизнес нестай. Ҳастанд духтаракое ки бовар кунед духтаро, вақте ки ман дар ҳамин компанияи Фаберлик регистратсия шудагӣ будам, ман фикр намекардам ки ман ихе тез успешни мешавам. Ман фикр кардам ки солҳо кор мекунӣ, ба якта мумкин ки духӣ кор кунӣ, бо якта шампун кор кунӣ. Барои ҳамиқа ман розӣ будам ки я духия ҳичка наметията. Я духия 150 я 180 рубла ман фақат мехаридам. Я бор мезадамаш тин бора, ёки буш безе буд, ёки буш намесуд, ҳамихели буд. Духиёи ҳози ай ҳама духи арзоним 3500. Духиёи беҳтарин ана насибам гаштагиай. Ҳамин дар куҷоям ки боша, ман дар ҳамонҷа ба забони русӣ гуфтам ку, ман фикр кардам ки якта духи падарка мегирем тамом, лекин ман фикр накардам ки одам вақте ки кор куна ба ин қуллаҳо мерасад. Действительно ман пули як хонаи дигар омада додан. Иҷа зданияе ки ва гостиницаи ай ҳамаи пешқадами шаҳри Москва ҳай. Дар иҷа моро як рӯз пешаки репетитсия бурдан, дар иҷа репетитсия кардем, бо пагах дар зал моро репетитсия кардем. Вақте ки абед ҳама буромадан, 1 соат дам додан, дар уҷа бо репетитсия кардем. Ана баъд бо буромадем шаҳра тамошо кардем, такси кати буромадем шаҳра тамошо кардем, директорҳои командаама кати дар уҷа вохӯрдем. Ана Зулайхо ҷон кати, Фарзона ҷон кати, бо ном Апай Гулияҷон кати, дигарош бо ном аидон буромадаи номошон видео кардагем. Оли ҳамаи видеоҳоро мемонам дар канал. Ана бо баъди вай бо вохӯрӣ кардем. Хулоса 3 рӯз дар ҳамин Москва фақат вақтам хуш нафаҳмидам. Ҳамин 3-4 соат хоб мерам, тамом. ҳамхе ҳушёра ки хушрӯак ад душӣ гаштам. Кӯдако қати апам безопасни хушрӯ. Шаҳри Москва беҳад шаҳри хушрӯай, дар хушрӯги аҷоибот хушрӯай, лекин ҳамин раҳаш проблема, раҳаш беҳад пробкаш бисёр. Дар иҷа мо кати бигем ки Зайнаб дар кафе шитагием, дар кафеи ҳамун Садовод. Ман Салёниро беҳад назд мебинам, дукаса шита, ранги апахвари радной чахчах када бигем абед кадем. Иҷа аллакай навор аз шаҳри Медногорск, иҷа бигем уже хона омадагием. Заказ кардагӣ будам либосҳои тёпли барои худам. Ана спортивни ё либосҳо хай чанд намуд заказ кардагӣ будам. Айбан бигем ки як ҳафта гузашта уже ба ёдам наистодай. Закази интернет-магазини Любимый Василёк беҳад надёжный мебиёда.
3 пакетуда упаковка када қати чекш ҳар як чиз чанд смай анами чекшай чихелай ҳамаша хуш упаковка када рӯй мекунанд. Чанд намуд инай хали спортивни формаҳо барои хидмат заказ кардам. Қати безрукавкаи дароз мепушум, зимни безрукавкаи дароз кати мепушум. Мошинда мада ҳамино удобниянд. Инай кати брукшай, а безрукавкаи беостини дароз мепушум. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯ, машоаллоҳ. Ами дарозшам дорам ку. Я параш полосати. Гарми бад намешавад мошин худаш гармай. Якта аи заказ кардам 2100 рублай ба фикрам и. Капишам кадо качествош онда гап нест ба духчам беҳад хушрӯай. 80% хлопок будай. Полиэстер 20%. На джинджина мешанку спортивная форма. Ана ин якмаш баъд ин хали махировни халат кати брукш заказ кардам барои хона. Як айбаня мебройку. Ана ма халати бебрука нағз намебинам. Кати брукша нағз намебинам. Ям 2000 чанка 2300 рублай чун махировния ира. Швакай молой макай. Остинаш айкуни даст кам тарак поёнай. Капишона дора у гардан дора. Баъд ҳозиро тасмим гирифтам ки ҳар ҳафта як борам боша хатиаби сауна равам. Баъд ям саунам ҷа мепушӣ. Баъд болош безрукавкаи дароз мепушӣ хона мебиёӣ. Оли як фақат ами хидма нигоҳ кардестам. Иққа вақт мегум ҳама чия кардам. Ай сарам кӯдакомам соқӣ кардам. Шароитошона 100% кардам. Анаки хидма нигоҳ кардестам. Анаи дуюмаш и седумаш. Ям спортивная форма ҳай. Ина. Ябне чихе фасанаки хушрӯй. Машаллоҳ. Паракош ин хали як дора. Брукшам аҷоибот хушрӯ. Ина брукш. Ирам кати безрукавкаи дароз мепушум. Фасони аҷоибот меиста. Ҳам кирта дароз, ҳам курка дароз. Пешпои мехӯри хеле почат ба почат то мехӯрад. Дар мошин ҳами удобния хел мекунам. Безрукавкамам ғавс нестай. Барои бирини мошин кунахакша заказ кардагиям. Рангу ба рангу насиб иншоаллоҳ аку пушидан мегирем. Иша как пиджама барои хона заказ кардам. Костюм. Хебеяй материалшам хемулоймака я аҷоиб фасонай. Кати брукаш барои хонада пушидан. Брукшам мулоймак хушрӯакай. Духтушон мустаҳкамак хебе. 100% хлопок ина. Мулоймакай. гуфтам ку и карат фақат барои хидмат заказ кардам. ҳар моҳ ман заказ мекунам. ҳар моҳ ами интернет магазин расида бори ки арзонай чизош. Баъд ҳам качественния. Ва инаира заказ кардам. Дараст надидим паланг доштаи хаҳиҷ гап не. Ай бола кирта хушрӯай. Мепуши қати брукш. Ина. Ирам қати брукш спортивни. ҳамашон размерои 50 киста дора. Ина. Фасон. Шам 80% хлопок будай. Замок дора. Замок бо удобняйко. Ай болай кирта мепушум. Инам охе. Дар ниятам буд ки айго магазин мера мехарам. Дидам ки дар иҷа арзонтар. Бай ҳамиҷа заказ кардам. Так ина ҳама спортивни бигем барои хидам 4 намуд иш халатай ва ина майка. Ва туника барина. Не майка бде. Майка кшуди хушрӯ. Барои хона пушидан кати ягон шалвар мепуши кушода. Корбортам дидан мегири барои либос тах мекунем. Ина хали. Машаллоҳ. Ана. Ёш ай кӯдако.
Так. Фотима да у кара заказ кардаги будам барои размери 110 калон аиша. Якташ 104 буд, 104 размери танаш. Ёшам ҳамаша 104 заказ кардам. Ана чени Фотима инебне. Қати калготкича мепушонам. Ҳам тёплый, ҳам хали нежный. Барои садик. Чӣ хушбота. Сета заказ кардам ша. Якаша кушинка. Ба духтари апам бисем, духтари апамам садик рафтаисте. Ина. Фотима ҷон мепуша. Не чӣ хушбота, машаллоҳ. Мада беҳад маҳбуб шуд барои амидирини садик беҳад удобный. Қати калготкича мепушонӣ, миёнакша маҳкам, осинакушам дароза, ҳама тарафа. Инаи сирхаш. Укарат айҳам ё гирифта будам, лекин вай буд. Калон буданша. Ҳамаш калон истода. Дига даёдмам намонда ки чӣ заказ кардаги будам. Иш ба фикрам пиҷама ёкаратина заказ кардаги ман Фотима да калонтарак. Икарат майда таракша заказ кардам. Садик да мебарам ша. Аби то хов рафтан шонда мепушонам. Хеле мулой макай дрожка макай начоси гарма тура. Ба нохунома тамошобино маникюр кардам дар ҳаёти умрам якам бор. Дига гуфтам ку кам-камак худамда нигоҳ кардистам. Ана бурукакшам хушрӯ. Ҳами 104 Фотима да чени танаша. Ҳама мефраким кӯдак либосаш чени танаш боша. Байни маъқулам шуд, арзон заказ кардам. Ҳоли дуроян тамошо кунем, силкаҳоша дар якам комментария мондагим ягом футболка ҳак айтагаш мепушонӣ ира айбулош. Чӣ хушбакай? Футболка ҳак тестам на худаш дора. Ира айтаг мепушониша, иша айбуло. Ерне машаллоҳ. Чӣ хушбакай. Типайни хали мебияда, и турай. Ина. Мешава ки мақсад ягон футболка айхтам пушони ягон цвети дигарам асан мешава. Янам хали комплектай. Ди чӣ хушбай. Ина барои духтаракам. Орзу ҳавасома кадестам барои духтаракам. Мегум ку ба ёдмам намонда чӣ заказ кардаги будам. Ина платьяча барои Фотима. Ё 300 симян чум намедонам 200 чанд симян ҳам хелиян. Байна ин заказ кардаги будам ша. Беҳад маъқулам шуд. И каратам ай ҳамията дига заказш кардам. Ина. Ой, ничигим духтараки асалаки учиш. Ина. Чашвакай. Ина. Кати бурукчашай. Костюм. Яктай дига отдельно бурукча заказ кардам. Ира барои духтари апам заказ кардам. Чени бай. Ина. Типа лосина барин. Ба носки заказ кардам. Носкиошон нахировния да беҳад маҳбуба. Особенно детскиошон. Ҳам қахшуа. Чанд бор шидаи заказ мекунам. Ин амиқа имрӯза закази мо аз интернет-магазини Василёв арзон, доступна, супер качество. Силкаҳоша якам комментарияда закрепит мекунам. Ҳатман дуроен заказ кунен шумоям. Маҳқулии дилтона. Агар нафаҳмед дар ютуб бизанен ки как заказать с любимого Василка видеоҳош мебро. Як бор тамошо кунед. Ҳамаша ёд мегирен. Чанд бор нишон додагиам чӣ заказ кардана. Баъд ҳоя формачаи дига ина истедаҳо ина диде. Иша нишон надодам. Инаи бурукча. Кати инаи киртача. Инаи бурук як цвети дига шангишта будам. Чиқа маҳқулам шид. Ё нав буромадан, ёш пештар набудан. Ба инаиам маҳқулам шид гирифтамаш.
Кати ягон вада ласкача мепшани, я би платье чачха швакай, машаллах. Подойди, я посмотрю. Чам платье мне купил. Сари у меня него, когда шунал. И шам платье чабары Фатима. Тараки учаш. Машаллах. Бехтарин. Намка. Инам хали костюмай. Кати майкай бе усин мепшонумаш. ишкам дар калтатаракай иҷаш ранги манжет дора баъд бурукшам инам халия ҳам қамезе баша инами фақат спортивнишда ай ҳами мепӯшонам фатимада спортивни формашда ай ҳами мепӯшонамша ирӯз вай дорам. ана ҳамин буд навори имрӯзаи мо тамошобинони азиз. иншоалло наворҳои оянда бо шавқовар мешавад. ждат кунен то наворҳои оянда. худованд нигаҳбонат.